ман сар қати вафодорӣ кардам ҳамо дам қати ки баъд фаҳмидам саги асосӣ кӣ будааст. ба саломатии ҳамаи саго. ҳар нафаре ки мехоҳад ки канали ютуб бигира бародаро дар ватсап муроҷиат кунед. Каналҳои ютуб ман ай 1000 подписчика то 176 000 подписчика дорам дар фурӯш бо нархҳои арзон. худам оформид карда метавонам бародаро. дар ватсап муроҷиат кунед, бо дили пур бошед. кадоми пинкоди ютуб дар кора, пинкоди ютубам гирифта метавонам. ватсапда муроҷиат кунед. кадоми бизнеси кроссовки каданем бародаро, бизнеси кроссовки 10000 вибори кроссовки дорам. суратоша дар ватсап бинависен, роитон мекунам, бигирен, нархоша бибинед. агар ки маҳқул шид тамоми шаҳрҳои Россия доставкатон мекунам. бизнеси кроссовкиро пеш мебарем. бизнеси кроссовки бизнеси хуба, ина сезон сар шид бародаро. муроҷиат кунед дар ватсап. ман сар қати вафодорӣ кардам ҳамо дам қати